بچشم برو. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали оилавии мо. имрӯз самбуса тайёр мекунам. Самбусаи кадугӣ хай золаш фарқ надорад. Кадугӣ самбусае ки гӯштиам шава, ҳардуш як мешава. фақат шумо тамошо кунед то охири видеоро, ҳатман лайкро фаромӯш накунед. ва бо камерачии мо, наварбардори мо Зайнаб ин ҳамиҷа стулша бо овардай мондай ки стулда удобнияй, қадаш пастаю майдай ҳоли анаи боло мебуроя, баъд навор мекуна. Бинед чӣ қадар иҷа нитой дасташ намераса. Анака тори чӣ мебуроя сёмка мекуна. Мо штативмона овардагӣ нестем. Иншалло я штативи нав иҷада мегирем. ҳозираш да наворбардори мо Зайнаба. Намха дӯстони хамира сар мекунем. Тамошобинон як коса обда як қошиқ намак меандозем. оби хунукай, на гармай на ширгарм, оби хунук. ях якай кранисте комнатни температура, як дона тухм, ба камтар як қошиқча бори разрихли тил. Тамом орд қати мешӯрем хамира. беҳад хамири бамаза мебояд дӯстони азиз. ин хамира касе тайёр куна, баъд да комментария нависен ки чӣ хел омад самбусатон. ма ами як коса об 3 зола мешада. 3 зола тайёр мекунам. 3 тара рӯбарӯ. як қабача мешакам равғани гова майда реза кардагиам. да сковородка обуш мекунам, ба ай болош камтар рӯғани алейна аралаш мекунам. қати равғани гов беҳад бамаза мебояд. ҳами равғани гов қати агар набоша гов, таплёни масла ҳастай, сатилчадай хали специально сатилчаҳои майонез борӣ. вай барои ҳами самбусаҳай слоёни теста чӣ қадar резона ки хушрӯ мешава. ина 3 золара амха мемонам камтар рӯ бигира. я 10 минута рӯ бигира. намха рӯ бигира мулоим мешава. ҷа ҳам хамири нонам кардагим дӯстони азиз. бояд нонам бипазам. ира ҳоли вақти нон камтар вақт нест ҳозира шуда беста дам кадай лавош нареза. хамира тунук мекунам. золора рӯған кунамонам, баъд нонора мепазам. инам хисер орд карда тунукш мекунем. хамирш чӣ қадar мягкияй, хали эластични меган. ам хали хамире ки ҳами тунук мекунӣ, худаш тунук шуда рафтан мегирам. хамир бениҳоят хамири резона ки бамаза мебояд. ҳай касе кад бада комментария нависен ки чӣ хел меомадай ҳам хали зола. анам хел баъд рӯғана об кардам. ина рӯғани гова и ҷазакошай ҳамхе полностью мешакаму ҳамхе гармо гарм ки сраза ях мекунай хамир. ҳай рӯи столи ма майдаҳай камаки тоб дода рӯған рехта да болош, баъд намхел тоб метиям. иҷада уже дуюм қабатча, якум қабада тоб додум. и дуюм қабада вай кардам рӯған шакидам шенаку тоб додистам. 3 қабадам хел рӯған шакида тоб метием ки чӣ қадar вай биёяда слоёни тестай хушрӯ биёяд. хали гулои ҳамо самбусара маълум мешава. тамошо кунед. то охири видеоро ҳатман тамошо кунед, баъд мефаҳмед ки самбуса чӣ хел мебиёяд. самбусаи кадугияй кадура тиёрка қати мегзаронам. инам равғана ҳамаи ҷошда мешакам. беҳад самбусае ки ами ба дараҷа ҳош мебиёяд. ба дараҷаи олӣ меган ку анам хали самбусае ки ба хурдаш сер намешавӣ. хали самбусара бо гӯштиш кунӣ, бо гӯшти қати дига хел маззаш мебиёд. кадугӣ ма кадугиро нағз мебинам. хелаш чизи кадугӣ накардам. самбуса охирон пешай омадан мо манту карда будам. я лист карда будам кадугӣ кам карда будам. ана самбусада бо вапше ба маззаи каду.
ҳамин зола чақа мехки хушр омадагиай. Ана иҷа дуташа кардам, ҳозир якнима мунам, сеюмшам тинук мекунам. Ина сеюмшам тамошо кунед. Хамира амхел то метием то охира амхел вай мешада, боло ба боло ба қабатош хушру меша. ина тамошо кунед. Имрӯз рӯзи мо фақат пахтапаз будай дар кухни. ҳар рӯз ҳамихел дар кухни ҳастему, бо ҳамин пахтапаза ҳар рӯз я чӣ мепазем, ҳамаша сиёмка карда наметонем. хай камтар сиёмка ва телефон қапо нестан, кӯдако дарстан. ина сеюм қабачам шуд. Камтар меиста худаш ях мекунад. ина бинед чӣ ях карда уже резашон кардам ҳамаша. Аяла ба тинук кардан мегирам. баъди ки золора шудам, баъд тайёр кардам, тиёрка кардам кадура, пиёза реза кардам, мурчи зира ва рӯғани гова майда реза кардам, дар дарунаш андохтам. ҳозир ҳамаира ма аралаш мекунам. инаи кадура ма камта дертар тиёрка кардам, барое ки оби каду буромадан мегира. теста баъд вақти печондан сероб мешава. ина михел мобайнша овқат тинук намекунем. ина михел тинук оста мекунем ки гулош нарава. ونلمدح محمد أبو بكر صديقين، ونلمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب، ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب. نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب، إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. ونلمدح محمد عثمان بن العفاني، ونلمدح محمد عثمان بن العفاني. نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن، إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. ونلمدح محمد علي القرة العين، ونلمدح محمد علي القرة العين. نظره نظره يا سيدي يا والي الصبغات، إلا نظره يا سيدي يا والي الصبغات. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي
العالي والزهراء. уборкаорам ҳамара тозагӣ кардам. имрӯз рӯзи уборка ҳай мотиватсия барои влог камтар гуфтум сиёмка кунам. баъд барои тайёрии хӯроки шаб тайёрӣ дидестам. ҳозир хӯроки шабонарам тайёр мекунам ва салати сабзигӣ қатӣ. ина дигар намуди салати сабзигӣ ки бо пиёза жарид мекунем меандозем, ҳам соевии соус қатӣ мекунем. идафаш приправаи ғураи гашнич гуфта будам, у дафъ надоштам, и дафъ харидам. И як подписчики мо гуфт ки дар комментария вақти корейский салата ма кадаги дигар намуд камтар буд, ду чи добавкаи дига мешавад. пиёза жарид ва соевии соус навистан ки ҳам хали соевии соуса андозен ба маза мешавад. ман соевии соуса дар дига намуд салато меандохтам, дар сабзигӣ наандохта будам. анака меандозем. ҳозир ҷа тахтача да ҳамаша реза кардам, андохтум. иҷа пиёза ҳозир жарид кардистам дар сковородка меандозам. ина иҷа пиёз жарид шудестай, иҷа дар анқод кардистам гречка ош, хали сирхаки золотистӣ мешавад. ҳамихе рӯғанаш қатӣ ҷӯшак меандозам. баъд иҷа я лайфхак барои чӣ ма кардам, дар пакет дар коса накардам, барои чӣ ки пакета аралаш куниш осон мешавад. яхе даст кати аралаш карда наместӣ, ҳамихе маҳкам мекунӣ, маҳкам мекунӣ, баъд аралаш мекунӣ, и хел бо осонтар мешавад. баъд хушрӯ ҳамаш якҷоя мешавад. я лайфхаки осонак барои ки ҳамин салати сабзигӣ. иҷа капуст надора, фақат салати сабзигӣ холи. бодринг ҳатман андозем, беҳад бамаза мешавад. бодрингам мариноват мешавад, барое ки уксуса охирон меандозем. ҳамун уксус мариноват мекунад бодрингам. инам хе меандозем соевии соуса. баъд и салатаму камтар дигаргунӣ кардагем барои соевии соусаш. барои якта хоҳиши подписчик мон буд ки ҳамхел андозем, беҳад бамаза мешавад. ина мо хоҳиши шуморо рад накардем, меандоземша. ба фикрам бениҳоят бамаза мешавад. барои ман дигар намуд салата мекардам, ҳоли ҳавай салат тайёр мекунам, барои шумо нишон медиҳам. осонак ва бо лаззат ҳавай салата. ман ҳавайда соевии соус мекардам. ина уксусшам меандозем. соевии соус 2 қошиқи калон, бисёри бад намеандозем. раҳмат ба диққататон ва тамошобинони азиз. барои дастгирӣ карден, рекламое ки тамошо мекунем, ман фаҳмидестам. ҳазор раҳмати калон ки шумо сухани моро рад накарда дастгирӣ мекунем. инам хе дӯстони азиз, ба ҳамин влога ба охир мерасонам. дар паноҳи аллоҳ бошен. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳар куҷое набошен, дар паноҳи аллоҳ бошен.